имрӯз дар дарс ёфтани масоҳатҳои байни функсияро меёбем. Чизе ки дар вақти дошта бошанд, мо дарси дигар масоҳатро ёфтем бо ёрии интеграл. Мо чӣ гуфта будем? масоҳати фигуре ки дар таги функсия f of x аст дар байни ададҳои a ва b, яъне дар поян хурдаш мебиёяд b ва f at x dx. Ин ба мо масоҳатро медиҳад, агар як функсия дошта бошем. Ин масоҳати ҳамин шарт ки дар таги функсия f at x ва x хати тири x аст. Акун фикр кунем ки дута функсия дошта бошем ё сета намепурсам, дута функсия. Байни ду функсия масоҳатро чӣ кар меёбем? Барои масоҳатро ёфтан мо бояд фарқро бинем. Яъне мантиқаш аз чӣ мебояд? Фикр кардем ки алоҳида ёфтем байни a ва b. Ман аввал масоҳати дар таги f of x меёбам, f at x инҷо аст, ва баъд дар таги g инҷоро меёбам. Ва медонам ки кабуд, масоҳати кабуд аз масоҳати ҳамин таги gx калонтар аст ва фарқашонро агар гирам ба ман қисми боқимондаро медиҳад. Яъне вақте шумо дута функсия мебинед, масоҳатро чӣ кар меёбем? Интеграл байни a ва b. ҳам вақт функсия ки дар боло аст, яъне дар болои функсия дигар аст, ҳамонро аввал менависем. Бадтари функсия поёна. Ин ба мо масоҳати байни ин ду функсияро медиҳад. Дар мисол бинем. Масалан, ду функсия доштааст, якташ квадрати парабола аст, якташ хати рост аст. Ва аз мо мехоҳанд ки ба ҳамин масоҳатро ёбем, ки масоҳат доштааст, ҳаминҷоро бояд ёбем. Чӣ хел меёбем? Аввал мо бояд қарор диҳем. Ин бо ёрии интеграл кор карда мешавад. Ман аввали маҳдудҳоро намедонам. Ин нуқтаҳоро бояд ёбам. Ва ин нуқтаҳоро чӣ хел меёбам? Барои ин нуқтаҳоро ёфтан ман бояд хатҳои буриши ин ду функсияро бинам. Яъне ман модулиро бояд кор кунам. Яъне x квадрат ҷамъия k баробари 5 мешавад. Ҳар дуи функсияро баробар кардам. Ва аз инҷоро агар x-ро ёбам, x квадрат баробари 4 мешавад ва x баробари минуси 2 ва 2 аст. Ду реша дорад. Яъне ин нуқтаҳо байни минуси 2 масоҳат байни минуси 2 ва 2 аст. Байни минуси 2 ва 2. Ва мебинем кадом функсия дар болои дигар функсия аст, яъне функсияи сурх хати рост дар боло аст ва онро якум менависам. Яъне биёед бо ҳарфу аввал ишора кунам. y2 минуси y1 dx. Бояд ҳамин масоҳатро ёбам. Ва агар инро ман пурра нависам, байни минуси 2 ва 2 чӣ мешавад? Функсияи болоие ки дар боло аст, ин хати рост 5 аст, минуси x квадрат минуси 1 мешавад dx. Ва ин интегралро бояд кор кунем. Интегралро агар як бор кунам, ин 4 мешавад. 4x минуси x куб тақсими 3 байни минуси 2 ва 2. Ва бояд аввал 2-ро монем. Агар мо 2-ро аввал монем, ҷавоби мо чӣ мешавад? 8 минуси 8 тақсими 3 ба тарҳи баъд минус 2 минуси 8 плюси минуси 8 минус 8 плюс 8 тақсими 3 мешавад. Ва агар қавсҳоро кушом, агар 16 мешавад. Биёед аввал ададҳои бутунро ҷамъ кардам, баъд минуси 16 тақсими 3 мешавад. Ва агар махраҷҳоро баробар кунам, 48 32 тақсими 3 мешавад. Бо як мисол дида бароем. Боз хати рост аст ва парабола дорем. Акнун дар инҷо дода шудааст. Агар надошта бошад, хати буришҳоро меёбем. Аввал дар инҷо дода шудааст. Масоҳатро чӣ кар меёбем? Масоҳат ба мо мегӯяд ки аввал дар маҳдуди минуси 1 ва 2 функсия ки дар боло аст, ин хати сурх аст, хати рост аст, яъне x ҷамъи 4. Тарҳи функсия ки дар поёни он аст, яъне параболаи мо x квадрат плюси 2. ҳама инои интегралашро меёбем. Биёед аввал содда кунем. Байни минуси 1 ва 2. Агар ман қавсҳоро кушам, ин мешавад минуси x квадрат ҷамъи x ҷамъи 2. ва интеграл агар кор кунам, чӣ мешавад? Минуси x куб тақсими 3 ҷамъи x квадрат тақсими 2 ҷамъи 2x байни минуси 1 ва 2. Аввал бояд 2-ро монем. Агар 2-ро монем, минуси 8 тақсими 3 ҷамъи 2 мешавад, ҷамъи 4. ин якум кор. Минуси баъд минуси 1-ро мемонам.
1 تقسیم 3 جمعیت تقسیم 2 مینوس 2 و این میسوار باید کار کنم. یکم قوس چی میشه؟ 6 18 تقسیم 3 مینوس دویم قوس مخرج عمومی 6 است. 2 5 مینوس 12 مینوس 7 اینجا پلوس 7 تقسیم 6 12 6 است و در اینجا اگر اینجا 2 20 27 تقسیم 6 میشود. یعنی مساوات بین این دو فونکسیون در بین مینوس 1 و 2 27 تقسیم 6 می باشد.